ваколадори ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон гуфт ба дидори журналистони зиндонӣ меравад. То имрӯз ин ниҳод бо рӯзноманигорон на дар боздоштгоҳ ва на дар маҳбас мулоқоте надошт. Масъулини ин ниҳод гуфтанд аллакай бо намояндаҳои марбутаи зиндон машварат карданд. ба ин тартиб ваколадори ҳуқуқи инсон аз зиндони маъруф ба Якум Советскии шаҳри Душанбе боздид мекунад ки дар он ҷо 3 хабарнигори тоҷик Далери Эмомалӣ, Абдулло Ғурбатӣ ва Завқибек Саидаминӣ адои ҷазо мекунанд. тасмими дидорбинии омбудсмен аз вазъи журналистони зиндонӣ дар ҳолест ки Мерил Лолор, гузоришгари вижаи Созмони милал, дар моҳи декабр ва дар поёни сафараш ба Тоҷикистон гуфт Далери Эмомалӣ дар маҳбас ба пизишк ва ёрии тиббӣ ниёз дорад. пайвандони Далери Эмомалӣ ба Радиои Озодӣ гуфтанд бо ӯ охири моҳи декабри соли гузашта мулоқот карданд. онҳо гуфтанд Далер аз зуком азият мекашид, вале зоҳиран вазъаш беҳтар шудааст. масъулони ваколадори ҳуқуқи инсон ҳамчунин гуфтанд шиканҷа шудани журналист Абдусаттор Пирмуҳаммадзодаро аз расонаҳо шуниданд, вале касе дар ин маврид ба онҳо шикоят накардааст. Пирмуҳаммадзода дар моҳи октябри соли гузашта бо ирсоли як нома аз зиндон навишт ки аз рӯзи аввали боздошт зери фишори равонӣ ва шиканҷа буд, то иттиҳоми ба қавлаш бофтаву сохтаи мақомоти милисаро ба дӯш бигирад. Далери Эмомалӣ, Абдулло Ғурбатӣ, Завқибек Саидаминӣ, Улфатхони Мамадшоева, Муҳаммади Султон, Хушрӯз Ҷумаев ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода аз ҷумлаи хабарнигорону блогероне ҳастанд ки дар як соли охир дар Тоҷикистон ба зиндон маҳкум шуданд. наздикон, созмонҳои журналистиву байналмилалии дифоъ аз ҳуқуқи инсон иттиҳомро алайҳи онҳо бофта медонанд. онҳо борҳо аз мақомоти Тоҷикистон талаб карданд ки ин хабарнигоронро раҳо кунад, аммо ин дархостҳои пай дар пай аз сӯи мақомоти Тоҷикистон то ба ҳол нодида гирифта шудааст.